соҳаи маориф чун соҳаҳои дигари хоҷагии халқ дар замони истиқлолияти кишвар зери роҳбарӣ ва дастгирии ҳамаҷонибаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯ ба инкишоф ниҳода дар роҳи таълиму тарбия ва ба воя расондани наслҳои оянда қадамҳои устувор мегузорад. қабул ва амалӣ намудани як қатор барномаҳои давлатӣ аз ҷумла барномаи компютеркунонии муассисаҳои таълимӣ ба рушди соҳаи маориф мусоидат намуда шароитҳои замонавиро барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ фароҳам овард. барои омӯзиши ин фан боз чораҳои нав дида мешавад. Аз он ҷумла харидори намудани доскаи электронӣ, проектор ба нақша гирифта шудааст. Инчунин бо имрӯз гимназия бо шакали иттилоотӣ пайваст мебошад ва инчунин оянда мо кӯшиш мекунем бо интернет пайваст шавем ва аз китобхонаи электронӣ бачаҳо имрӯз пурра истифода бурда мешаванд ва ин барномаҳои таълимие ки гуфтан мумкин аст ки имрӯз дар муассиса пурра иҷро мешавад ва нақшаи оянда боз нақшаи беҳтар омӯхтани компютерро боз мо ҷустуҷӯ карда ба роҳ мемонем. мо аз сарвари давлат миннатдор ҳастем ки чунин шароити замонавиро ба мо фароҳам овардааст ва мо метавонем аз ин шароити фароҳам оварда истифода бурда тамоми илмҳои замонамонро ба хубӣ ёд гирем, ба хубӣ омӯзем. мо дар рафти дарс дар фани информатика аз якчанд барномаҳо кор мекунем. ба андешаи омӯзгорон шавқу рағбати насли имрӯз ба фани технологияи информатсионӣ беандоза аст ва хонандагон метавонанд озодона бо барномаҳои компютерӣ кор кунанд. гуфтан зарур аст ки ин муассиса бо тамоми техникаи технологияи информатсионие ки замонае ки ҳозир ҳаст ҳамин таъмин карда шудааст ки дар ин муассиса 7 доскаи электронӣ бо проекторашон 48 компютер ҳаст ки хонандаҳои мо бо онҳо кор ва истифода мебаранд. дар муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри ҳисор 142 адад муассисаро дар бар мегирад. зиёда аз 1700 адад компютер қарор дорад. аз 1700 адад компютере ки дар муассисаҳои таълими мо қарор дорад айни замон наздики 120 адад таъмирталаб буда боқӣ монда дар ҳолати корӣ мебошанд компютерҳо. кормандони маркази мо ҳамасола кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ки компютерҳои таъмирталабро аз таъмир бароранд ва мавриди истифода қарор диҳем. дар раванди сиёсати давлат соҳаи маориф чун омили муҳими пешрафтаи ҷомеа арзёбӣ шуда баландбардоштани маърифати аҳолӣ ва беҳтар намудани сатҳи иҷтимоии кормандони соҳаро давра ба давра таъмин менамояд. таҳти ғамхории роҳбарияти олии кишвар имрӯз марҳилаи якум ва дуюми барномаи компютеркунонии муассисаҳои таълимии мамлакат ба анҷом расида марҳилаи сеюми он оғоз гардидааст. анакнун хонандагон аз синфи 5 ба омӯзиши компютер шурӯъ менамоянд.